Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sadai forum yakum like yakum salom so'zin inshaalloh. Va alaykum salom, xush omading barodar aziz, dili tanho salom, xush omading. Xush omading barodaro. Ба фикрам шинохтем она ки кием зинда бошем. Во садаи форам во гуфтед. Салом алейкум. Ва алейкум салом. خیر برادرها نمیخواد تصمیم گرفتیم که اپای کازان تجی را کمک کنیم برای ساعتش جمع کردن. اونا انشاءالله همین روز این روز تصمیم گرفتیم که افیر کنیم. همین یک نیم ساعت پیش سوز کردیم. زنده باشین، خوش آمدین همه کسا با کانال کازان تجی. این اپامون چقدر با قدر بوده نگاه کنین. در یک لحظه 8 نفر در اومد. باور کنین بردارا مینت داریم شما. من ایتانی اولی کازان تجی می اومده گسته خودش. من ایتانی اپامون هم در همه تون مینت داری خدمه بیان میکنم دوستانی عزیز. زنده باشین، رحمت کلام. Так, рисуем красный шашум лайк, яким лайк, зинда бошед, дурай ватан, ҳама яким лайк амонда бошад, и бачат зинда бошед. Хуш омадӣ муҳоҷир бача, хуш омадӣ. Ҳама каса хуш омадӣ. Чӣ кор кунем? Клӯште. Так, оз иншоаллоҳ оли кане ина Казан теже омадак бародаро. Ассалому алайкум дӯстон. Апаи Казан теже шумо худтон метонен дабаид модератор кунен. Агар мисол кадомеш клӯш гуфтестиян, мисол барозигии шумо ман клӯш метем. Так, ё ки худтон тоне, агар худтон клӯш тие, худтонам метонен. Так. Яким лайк админ. Ман дидам яким лайкам монди. Садаи форам зинда бошед. Худо раҳмат, саломат бошед. Ина мешудай ку. Ҳамо лаҳзаи города мега ки чи самбуси ба пиёз карда мешам. Самбуси пиёзи холиро дар бозор мера мехӯрам. Мешудай ку ина. Ай бечора фурӯшанда мебиёд, мега ту чӣ гуфтаси мешудай ку меша. Охи хонада зану мегам самбуса паза. Занум самбуса намепаза. Охи ина пиёзи холи қати мешудай ку. Гӯшт биёр мега. Ина мешудай ку. Ҳама қадар кӯшиш кардем. Ягон бечора 10 карат зангам задан ки ами канала вастанавид кунем нашуд. Як бало кара туғриш кардем шуд короче. Зинда бошед. Ина мешудай ку охи. Аввал гуфтесам ку мешудай ку. Самбуси ба пиёзам мешуда. Хуш омаде ҳама каса дӯст. Миннат дорем ки дар алайкум. Модар теже ва алайкум салом, хуш омадед. Ака соҳиби хона иштирок кардестай. Соҳиби хона иштирок кардестай. Инам ҷодай соҳиби хона. Инами Казан теже Лола хуш омаден, ҳама каса хуш омаден. Лола Малинови Закат хуш омаден. Ҳама каса апои азиз, модарои азиз, ҳаматон хуш омаден. Зинда бошед. Бародаро ҳаматон хуш омаден. Биёен ай боло гузарен ошай. Меҳмоно боло гузарен ҳаматон. Дилаин зинда боше бародаро. Дар ҳамин як лаҳза эфир карда 8 нафар яке бора дар омадан. Ҳамин 8 нафар ҳаминҷода. Ина акамон и ки омад? Дунёи забонҳо хуш омадед. Хуш омаден дунёи забонҳо. Зинда бошед. Чӣ ҳол доред? Шукрона алло хуб ҳастем. Соҳиби каналам ҳаминҷодай Казан теже ҳаминҷодай кам саволошонда ҷавоб додан гирапай Казан теже. Так, дурай ватан. Хуш бошед, саломат бошед. Так, Наврӯзҷон теҷеке салом. Админ бӯи ош нестай ку. Хуш омадӣ Наврӯз, хуш омадӣ. Бӯи ош
بوی آش هستایی نکیم ولی آش تیار نشده. نام تونا نمیگیرم نیکی همتون خوش آمدین از همتون منت دارم. این همی صاحب کانال همتون منت داری چه بیان کرده دوستان عزیز. برای همین میگن که در جهان به دوست بودن مشکل است. خوش باشید صفیه. شکر خدا خوبیم. شما چی حال دارید؟ گوتیسای دنیای زبان ها. Так, калид дода метонишона худо калид агар дода тонишона худот калидешона агар иҷозат дем ман калид метемшона. Дурай ватан раҳмат. Бо баъди эфир ҳама калидҳоро бо гашта мегирем, бо фард бо ки шуд бо калид метем. Мана якум ключ садои форам дабайд модератор. Так, дуюм ключ дунёи забонҳо дабайд модератор. мана бо кане бинем ки калиддор шудан нависе кане ина дили танҳо. Так, дили танҳо. мана калид гирен дили танҳо. модари азиз калидта гирен анаки дал шимерем. Ку нависен бардора соҳиби калид шиден ягонта то ина садои форам ключдор шуд. майла шумо тиен гап нест. оли ман гаптон мезанам просто осонай. худо ҳами каналаи ина дига одамода медуре се нуқтае ку ҳамун се нуқтара ҷуқ ай ҳама поён дабайд модератор мебурояд. дабайд модератор мекунӣ тамом. бо форота ки гирифтанӣ шави калита бо ҳамун се нуқтара меҷиқӣ баъд поёнда мебуроя хат кардагам дабайд модератор ҳамун поёнда ай ҳама поён бо мисол калита мегирӣ тамом. инам қакора. 14 лайк. зинда боше. раҳмати калом миннат дорем барои лайк зер кардантон дӯстони азиз. так лола хеш салом чи хелед. хеш салом мега чи хелед. лола малинови закат. так софия салом гуфтеса. так хуш омаден ҳама каса. так бо кида клитием клитои нав будай. клитои нав будаё ена клита гирифтан гири дӯстои азиз. салом учаи лола. шукри худо хубем. шумо созен. так дальше мехонем. имрӯз шумо додан гиред клид баъд ёд гирам метиям. барои ҳамин гуфтаестам ку ҳами ҳозир метавонӣ ёд гирӣ. ҳами ҳозир метавонӣ ёд гирӣ. я папроват ку ина мисол рӯи канали ки ина ишқи ҳозира дурӯғай нависондаги ҳамҷа се нуқтаи ҳамун се нуқтара ҷуқ се нуқтара ки ҷуқиди дабайд модератор мебурора. ай ҳама бари поён дабайд модератор кун клита мегира. так дили танҳо. так дальше қадамои ҳаматон болои сар густеса соҳиби канал. лаббай. так бӯи ошай некин ошпаз нестай. меҳмонон хуш омаден. ай боло гузарен гуфтаи дили танҳо. зинда боше. кардам ку бин ишқи ҳозира кани бинавис. идорӣ рафтум карочи кливат карда ку кливат ина соҳиби клич аку месоду меқабидум иншоаллоҳу. так шумо ки агар заҳмат нашавад. дунёи забонҳо. ман админи канали ҳунар ва табиат. бародари азиз ман админи канали ҳунар ва табиат ҳастам. фикрам омадагӣ нестен эфирои мода. манам эфири шумода як маротиб ташриф оварагиам. тамом.
Некем ин барвақт буд. Ҳо началаи вақте ки мо канал кушодаги будем, апаи Шаҳло шуморо тавсия дод, канали шумо дур омада будем. Ин бародарам устод. Так медонам. Хай тачне гӯем, ман қидои апаи Казан теҷа мешавам. Тачне агар точ наша хоҳем донистан, ман қидои ҳамин апа мешавам. Так дили салом алейкум. Ва алейкумуссалом Исмоилҷон теҷе. Хуш омадӣ бародари азиз. Ҳаматон хуш омадӣ бародари азиз. Нури дида тоҷи сар. Шукри худо раҳмат. Шумо хубен? Садо гуфтесае ки ишқи ҳозира дуруға. Так саломату сарбаланд бошед. Ҳамин эфирҳои шумо да кӯшиш мекунем ки ташриф биёрам. як рӯз дар эфири ки эфири як модари азиз буд, оилавӣ дар Олмон, агар хато накунам, эфири ҳам модари азиз да ман шуморо пурсидем ки эфиротон кайҳо ҳаст. Некем шумо ман да нависондина, ман фаромӯш кардам, аввал нахондум чӣ кори ғалати дагма буромадам аз эфир. Ҳавоиро ҳозир менависондем ки эфирҳои шумо кадом рӯз кадом соатҳо мешавад. Ман иншоаллоҳ чӣ мекардам? Мегирифтам, бисёр хуб мешуд. Хитон додан гирин, аллакай ёд гирифтем клитеира. Ина меша мавридое ки апаи Казан теҷа агар гӯш кардаиста бошӣ, меша мавридое ки ман мисол кор дорум, ман гап зада наметавонам, мисол наметавонам эфир буронда, эфира сар метем. Баъд шумо мисол ба телефонтон дуромада эфиртонро пеш бурдан мегирем. Тагиҷада акай баҳодур омадай. Ман хуш омадам. Хуш омадӣ. Конечно, шумо ҳаматон хуш омадед, дӯстои азиз. Бале, навиштам, ҷавоб додам. Аллакай шумо ба фикрам буромада будед. Ҳо, ман нависонда будам, ман аллакай буромада будам. Агар не шумо нависонда будед эфир, эфири ҳамон апа, барои ҳамин менавистен, бисёр хуб мешуд. Апаи Казан теҷа омада, кани эфириш дуром. Теҷа дуром кӣ баромад кардаиста боша? Так. Ин сурат. Ва ҳиҷа сообщество кардианку? Не, сообщество накардиам. Так. Дальше погнали. Казан теҷа ина эфир. Что накардиам? Ина эфирҳои худам да хел хира метофт. Так. Баъзе эфирҳомда соза. Так, ана ку дунёи забонҳо бале нави. Аллакай 17 лайк шуда, зинда бошед. Миннатдорем бародарои азиз. Бародаро, модаро, ҳаматон хуш омадед. Зинда бошед. Замину осмони ман, туи модар, ҷаҳони беканори ман, туи модар, туи модар. Так, раҳмат апаи добрӣ. Апаҷони ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. душанбе соати 7 ва 8 саҳарам. Так, рӯзона буд аст эфири шумо ба фикрам. Рӯзи ҷумъа соати 7 ё ки 8? Фаҳмо. Бега, фаҳмо.
бегоҳ боша бисёр хуба. Иншааллоҳ ташриф мебиёрем эфиртонда иншааллоҳ. Так дальше так рӯзи душанбе соати 7:08, сешанбе соати 7:08, чоршанбе соати 8, панҷшанбе соати 7:08, ҷумъа соати 7:08, шанбе соати 8, якшанбе соати 8 бегаҳ. Иншааллоҳ ина 8 бегаҳ бошад. Бисёр хуба инаме соати 8 бегаҳ иншааллоҳ медуроем эфиртон. Худо хоста бошад эфири шумо медуроем дунёи забонҳо. Миннатдорем, зинда бошен. ишқи ҳозира сози нав дидум, бахшиш гуфтастай ки добрый день. Садияхон Маҳмудова, эфири шумоҳа ё ки дига кас? Эфири ки Садияхон апаи азиз, модари азиз, ин эфири ами апаи казана, эфири апаи казанаю. Мо мисол апамон боварӣ кардак, каналшона мисол ҳуй кардем дар ноутбуки худмон, эфирҳои апара кам пеш мебарем. Апамон ина худаш ташриф оварагия эфирда. Апаҷони Саъдияхон аймана ина нависондаеста казан тезе. Мо эфирҳошона иншоаллоҳ айҷа баъд иншоаллоҳ пеш мебарем. Шумо биёен эфирҳошон ташриф биёрен. Апамон как модератор борин нависондан мегира, гапотонда иншоаллоҳ ҷавоб метиҳам. Меша мавридое ки мо мисол суҳбатам накунем, гапам назанем, эфир гирён меставу апамон ба навиштан гапои шуморо ҷавоб метиҳад иншоаллоҳ. Лекин фақат мисол гапои личнитона мисол дар эфир нанависен, ҳамқа хоҳиш мекунем. Дар эфир бисёр мавридо бовар кунед, модарои азиз, ҳамин эфирҳо медуроем ҷанг чизестанд якдигарошон қатӣ. Як гапо менависонанд ки бовар кун настроениёт ҳамин мепара ким куҷо мера. Барои ҳамин кӯшиш кунем мисол гапои лични агар дошта бошен ба якдигартон метавонен эфирда лучши нанависонен. Гапои лични аку гапои махфӣ гӯем да, ягон гапи махфӣ бошад хоҳиш мекунем ки дар эфир нанависонен мисол. Так, братан, ключа тиен? Гап неста ози ключ метиҳанд та иншоаллоҳ соҳиби канал иншоаллоҳ ключ метиҳатона. Силкаро фрем. Так. Хайр бародаро, ман канали ҳунар ва табиат ози навор партофтаистам. Барои ҳамин наворои ман мепартом дар вақтое ки бародарои азиз навор мепартом дар бораи конкурскуноҳа ё ки суҳбат дар бораи ягон мавзӯи хубай. Бародаро бовар кунед ку ман валлоҳи қасам ҳамин наворора на барои хайп мекунам бародаро, на барои просмотр гирифтани ҳамин мисол барои просмотру барои ягон хайп меган менависонанд ҳамин чиёи мо наворои мода. Барои ин чизо ман ҳамун наворора накарда напартофтаистам. Ман фақат ҳамин мехоҳам ки ҳамин ҳаромхӯро ҳаромхӯришонро накунанд бародарои азиз. ҳамин ҳаромсифатишонро накунанд дар ҷомеаи мо зараршонро нарасонанд. Бародарои муҳоҷири моро зараршонро нарасонанд. Бародарои муҳоҷири моро ба як роҳи рост даъват кунанд, на ин ки ба ҳаромхӯрию ба дигар корҳо. Бародарои азиз, хуш бошӣ апаҷон, обод бошӣ. Так, бура дар пули ма бозӣ бой битӣ ё ки бубурӣ метима ба чугон
ягон рӯз ай ютуб пул кор мекунӣ. Так дуро ай ватанем. Чӣ хеле гуфтӣ? Рав ай пули ман бозӣ кун. Ай пули ту чӣ да ман бозӣ кунам? Ман шахсан худам ман пули лични надорам, ки конкурсо да бародари азиз бозӣ кунам. Барои ҳамин нафарое ки ба ҳаромхӯрӣ, ба ҳамин корҳои ботил машғуланд, ино ҳамин ояндаи фарзандошонам ҳамин мешавад, бародарои азиз. Вақте ки падару модар насиҳат накард, айдами фарзандаш ки нашуд, ина мехезад, баъд худаш мисол бародари худша фиреб мекунад, ба як кор машғул мешавад. Так, барои дастгириятон омада будам. Эфиртона мемонам. Рафтан мегирад, ки барои шумо комёбиҳо хоҳонам. Миннатдорем. Зинда бошед. Раҳмати калон ҳаматонда. Ай номи апамон казан теже. Раҳмати калон оли хучонам. Ҳаминҷа дай миннатдорӣ хуча баён мекарагиса иншоаллоҳ. Так, навишта наметонам, чунки банд ҳастам. Эфиратон мегирад. Рафтан мегирад. Миннатдорем иншоаллоҳ. Так, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Так, иҷода беспредел омадай. Ва алайкум салом, хуш омаден. Так, бародаро 15 нафар шудагиен. Зинда бошед. Раҳмати калон. ишқи ҳозира дурӯғ. Так боло да бу бародаро як даромада дастгирӣ кунен. Иншоаллоҳ ки Дилшод теҷе ҳамин эфирои мо дам биёен, эфири ҳунар ва табиат дам биёен. Нафарое ки ҳозир инҷа 17 нафарем. Эфирои мо дам ташриф биёрен, иншоаллоҳ дастгиритон мекунам. Вуҷуда бародарои нав мебиёнд, бародарои подписчикои активни мебиёнд. Иншоаллоҳ хоҳиш мекунем, мегем шуна каналотонро дастгирӣ мекунем. Ина 20 нафар шуден аллакай. Хуш омаден ҳама каса, бародарои азиз, бародаро, хоҳаро, модаро, ҳама каса хуш омаден. Так, 19 нафар шудагиен. Хуш омаден ҳама каса ба эфири апамон казан теже. Хуш омаден. ин кадомеро гуфтеса? Ки тоқидор худо гирад тоқита. Салому дуруд. Кира гуфтеса боша? хуш бошен. Так, иншааллоҳ бо миём. Дилия, хуш омаден модари азиз. Дилия, хуш омаден. Бо тавхӯрен эфирода. Эфирои мода мебиёен. Дилия мебиёя, ҳама пашти мебиёя. Осия теҷе мебиёя, гоҳ-гоҳ бародармон Баҳодур мебиёя эфири ҳунар ва табиата. Пашти аксариятон эфирда ҳастен. Так, мо худмон личка дорем барои гап задан. Додарҷон, ма аҳамият наметиҳем ҷангошона. Бале, хубтараш барои ҳамин ман просто хотиррасон кардам. Ҳастай нафаро бародаро ҳамин дирӯз эфири ман давам хеле кардан. Мисол лични гап дошта бошед. Мисол ҳастай нафарое ки мешам лични гапша мисол дашном қати менависона, баъд мисол одамо рафтода мешаванд. Мисол мебини мехони ин публикай, бародаро, хоҳаро, модарои азиз, иҷода публикай мисоли эфир сахранид меша. Барои ҳамин хубтараш мисол гапҳои личнимона метонем мисол дар личка нависонем ё ки суҳбат кунем, занг занем. Бисёр хуб аст. Миннатдорем, ай ҳаматон миннатдорем. Так, бародар, силкаи ҳунар ва табиата парто. Так, силкаи ҳунар ва табиата парто. Ина ози ҳамон ҳунар ва табиат медуроя, менависа. Салом. Ина ҳами салом, ина ҳунар ва табиатам дур омад ба фикрам. Ина ман омадам. Хай худо ман да клит як. Ман худам да клит наметем. Казан теҷе ҳунар ва табиат да клит як. Так.
2 соат давом кардак, 30 минут омад, доштак, дигарош надоштак. Фаҳмо. Так худо. Ҳавая гуфтесам ки ака ман да худо клите ман худам да ака пеши худам клит дода наметавонам, соҳиби канал шумоем. боҷа созӣ хубӣ дига. Шукронаи Алло хубем. Шукронаи Алло. Так. Хайр худо ман да клит додӣ охӣ. Ина клит дода будай. Так ина ман ози силкаи канали Ҳунар ва табиата мемонам иншааллоҳ. дар зиндагӣ баҳори ман модар ту будаӣ, ҳамшавқату виқои ман модар ту будаӣ, шири сафеди ту маро нерӯи умру дод, ҳамдарси рӯзгори ман модар ту будаӣ, ҳамдарси рӯзгори ман модар ту будаӣ. Так. зинда бошед модарои азиз, зинда бошед, ҳаматон саломат бошед. хуш омадед ҳама каса дар эфири Апаи Казан ТЖ. Так 15 нафарен эфирда виставед. ина нафарое ки канали Ҳунар ва табиата силкаша пурсиден, мана силкаи канали Ҳунар ва табиат. суҳбат дар бораи чӣ буд бародари азиз? Суҳбат ман гап задиста будам ки наворое ки ман барои ҳамин конкурскунон мекунам, барои ҳамин нафарои ҳарромхӯр мекунам, ҳамин наворо валлоҳи қасам бародари азиз барои просмотру хайпу ин чиз неста бародаро. Шумо ина дониста гирен. Фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки гап нест аз зинда бошен дунёи забонҳо. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин наворо фақат паҳн кунед ки дига бародаро бинанд, дига падару модаро бинанд ки фарзандошон ба чӣ коро машғуланд, фарзандошон дар чӣ роҳҳо рафтесиянд, чӣ хел ҷомеаи моро фасод кардесиянд. Мақсади мо ана инае ки як беҳбудӣ шава, як пешравӣ шава ки ҳамин бародаро ҳамин роҳи каҷда нараванд. Мақсади мо ана инае. Мақсади мо на хайп қапиданай, на як кори дига бародарои азиз. Хай шабакаро кушодем, кӯшиши ғайрат мекунем бародарои азиз ки ҳамин як саҳмон, як фоидае, ҳичи не, ҳадди ақал як раҳмате шунавем ай бародаро. як нафар биёем ода раҳмат гӯя, на ин ки мисол лаънат гӯя. худо ҳамин гапҳои ҳокимҷона бихон. гапҳои ҳокимҷона ман намехонам дига, дар канали худам мехонам. гапҳои ҳокимҷона дига ман намехонам тамоман. вай ҳамин чӣ менависонад? ҳамин боҷи холӣ менависонад, чӣ менависонад дига? ҳозир ҳокимҷон мехонам, дар куҷо нависондагӣ ту? Так муҳоҷирбача воҳ додай дасти ҳокимҷон. Апаи Казан нависонда ТЖ я мурғтона рӯбоҳ бурдай ку ё хару дам чихелӣ ё ҳару дам ҳамин Шодиҷон фурӯхтааша. Шодиҷон фурӯхтааша. ҳамун мурға гирехта ман қапидимша фурӯхтумша карочи. биё буроем охи Баҳодур чӣ? Дурай ватан чӣ навиштагӣ та удалит карди бародари азиз? Мемонди мехондум. Кӣ мега ки чанд сум дорӣ бозида? Дурай ватан билет гирифтагӣ будай, гуфт нависондеса буд ки ай билети ман рав бозӣ кун, буриди бахай тӯҳфаи ман наметиҳед? Ба фикрам ҳамина
گفته همینه با اکای بهادر را گفته سعی که اکای بهادر میگه که چانسم داری در همون بازی. Так. Так, модар кӣ бошад айҷа? Айҷада кӣ боша? Казан, дӯстам, раҳмат барои худод. Зинда бошен. Так. Саломат бошен ҳама каса хуш омаден. Ҳо, нигаварӣ Казан. Саломат бошен ҳаматон. Модарои азиз, саломат бошен. салом алейк. Ва алайкумуссалом. Ҷовидон пуро хуш омаден. Ҳокимҷон як гафое менависонӣ ки так скриншотҳо медурем оз иншоалло. Так. Оста омадам. Хуш омадӣ садои форам. Так. Иҷода модар тезӣ нависондае ки Ҷовидон салом хуш омаден. Аз тани худои дӯстам. Зинда бошен. Чӣ навиштум муҳоҷирбача? Аммо нав болода хондум чум чӣ барои розыгриш нависондагӣ бидӣ. Аку кам тарак товтием. О бале, айзамин бигир. Барои чӣ? Ин ишқи ҳозира дурӯғай. Чо карӣ буроди байт нахондасем ки рақс кунӣ. Раҳмат худои дӯсти мо. Саломат бошен. Зинда бошен модарои азиз. Миннатдорем дар эфири Апаи Казан ташриф оварден. Дар эфир фақат мо суҳбат мекунем. Иҷода как модератор борем Казан ТЖ соҳиби канал гӯем. Админи канал иҷода Казан ТЖ ай мисол инамҷа знаки каналаш зардакай Казан ТЖ нависондагиай. Саволотонда гапотонда иншоалло нафарое ки мисол салом менависонем мо аки эфирои худ монда саломи шуморо алейк намегирем. Дар ин эфиро ака алейк мегирем. Так. Да, куда? Нормально, спасибо. У тебя как? Калинка приезжал, забирал этот люстру, сказал, что... А что надо было звонить? Ну, все хорошо. Короче, я люстру, как ты сказал, люстру я поставил внутри дома. А потом пришел Вадимка подъезжать. Я пришел, и они зашли, короче, в дом и отдал люстру. И сказали, что как закончишь у Коля, и ближе к концу набери нас, чтобы мы плитку покупали. У меня сделаешь, потом другие объекты. И все. Да. А так все хорошо. Зашли, посмотрели, да, все нормально, все хорошо. Ну, и находила, а так ничего нет, все нормально. Просто ходила.
бахшиш бародарои азиз, камтар соҳиби хонаам хати гап задам ба телефон. Як нуқта ҳоли мега воҳ! И ҳунар ва табиатам ҳамин ҷоядам ҳастай ку. Ҳоли як нуқта ба фикр мегуфтагиста. Хушомадӣ. Як нуқта бас аз зинда бош. Хушомадӣ. Ва алайкум салом. Хуш бошен аз Тоҷикистон. Тоҷикистони азиз. Так. Зинда бошен. ҳоли воҳ мегаи ҳунар ва табиат дар ин ҷае ку. Раҳмат бародарҷон. Так. воҳ Максимилианус кӯҳи Анҷелус. Ман ин филма тамошо кардагиам, ин қиссаро гӯем хондагиам. Бисёр филми хубай. Тенҷи хуби бародари азиз. Максимилианус кӯҳи Анҷелус. Так. Раҳмат бародарҷон гуфтаг. Раҳмат бародарҷон бошӣ. Ба чӣ мақсада ки мана раҳмат гуфтеси бародари азиз? Ман нафаҳмидам. Бародар ҳунар, сози хубӣ. Ҳамура гуфтум ку. Зинда бошӣ як нуқта. Оли ҳавае гуфтум ки ҳамин мана мебинам, оли ҳамахеле мега воҳ, ин ҳунар ва табиат дар ҳамин ҷоям ҳастай ку. Так. Барои ҳамин бародарои азиз, ҳамин ҳунарманд ҳар куҷо боша, иншоаллоҳ ризқи Аллоҳ метиҳад. ҳунарманд хор намешавад. Зинда бошен. Так, Максимилианус, нафаҳмидем шуморо ки барои чӣ мана раҳмат гуфтаин? Так, сабаби раҳмат гуфтан ин ҳамин сабаб дора. Ҳамин раҳмат гуфтан ба чӣ сабаб моро раҳмат мегӯем? Так, садои ифодаам гуфтае ки ма ҳаминҷа дум просто дастом занит буд. Ту ҳаминҷа ди ман медонам ҷое ки шаурмаи моем охӣ. Ту ҳамин шаурмата печондан гир. Ва яку месӯза намесӯза иш ҷура иш кори таю якем кам иҷода нависон. Так, худо як бори дигар раҳмат барои дастгирит. Зинда бошен, миннатдорем. Ҳаминҷа Максимилианус кӯҳи Анҷелус мода раҳмат гуфтай. Биё Тоҷикистони абача дика ҳамун ҷаҳора ватан када мегардед. Мо иҷара ватан кардагӣ нестем. Мо зиндагӣ ҳамин зиндагӣ мегӯянд оинаро муҳтоҷи хокистар кунад. Зиндагиай номус карда омадем ки як луқмаи ҳалол ба даст биёрем. Бародари азиз, зиндагимонро пеш барем. Так, ин ҳамихе ай гӯем ай вақти хишмона иҷо омодагӣ нестем. Максимилианус, бародари азиз, бародар мешен, хоҳар мешен, модар мешен. Ин ҳамихеле аз вақти хиш омодагӣ нестем. омадем ки то як луқмаи ҳалол дарёфт кунему барои фарзандаконмон, барои падару модармон кор кунему, равон кунем ки то мисол як пешравӣ кунанд, як зиндагӣ пеш равад. Так, як замин гирем, як хонаву дар созем ба худмон. Ин ҳамихел. Ин ҳамин мақсад қати омадагием. Ай хел гӯӣ ки ай мастимона не, бародари азиз. Так, админ, можно будет я по-русски разговариваю, потому что у меня руки занят. Ага, по-русски разговаривай. Как? Садои фора мега по-русски. А ты как будешь писать? На таджикском сложно, что ли, писать? Админ, как дела?
Сегодня слишком рыба ви- вызывали. Короче, дела все хорошо, на рыбалку ходил минут, если не ошибаюсь, минут 50 или 40, даже больше, короче, час назад я на рыбалку был, но поклевку были, но не попал рыба. Бешухи мара кали Путин حاضر 3 ساله در تجیک گشتیم. فهمو депортация 3 ساله депортация караган Максимилианус вай 10 ساله депортация кард 10 ساله ха ҳуҷҷат накардем мумкин аст сабаби ҳамин беҳуҷҷатӣ ҳамин хела бародари азиз зинда бошин хуш омадин ҳама каса кору бор кам брат хаяки дар тоҷикистон кору бор ҳастай некем ҷӯё шавен иншоалло кор меёвен кор бисёрай худ мондаму некем хаяки бо дар Россия боз зиёдтар кор мекунем хай алҳамдулилло ҳамин бовар кунед нафароеро мебинӣ ки депортатсия шудагиянд ҳамин агар ихе дар асл нигоҳ кунем дар ҳамин тоҷикистонам боши зиндагит мера дар ҳамин ҷоям боши зиндагит мера як хелмон зиндагимон ҳамин хела хо тоҷикистон даем хо ҳамин ҷо даем ҳамин зиндагӣ серано як ҷо кор мекунем меҷими зиндагита мебарем ҳеҷ вақт ту оилата гишна намемонӣ барои ҳамин хай иҷода мисол меша мавридое ки кори соз мекунӣ мисол гӯем байламара дарза қатӣ мегирӣ баъд роӣ мекунӣ уҷода хай мисол пули русӣ бо камтар мисол қадр дора камтар курсуш болоа мисол ҳастай мавридое ки боло меша ҳастай мавридое ки паст меша мисол роӣ мекунӣ як чиз зиндагиро пеш мебаранд гулзори маърифат салом алейкум ва алейкум салом хуш омадед гулзори маърифат так админ бугӯшон бушаванд таҷпе прикол хуш омадӣ бародарои азиз ҳамин канали таҷпеда дуроин подписатсия кунем гулзори маърифат чӣ гапай ҳеҷ гап неста ҳама хубай ҳама тинҷа гулзори маърифат иҷода ҳамин канал знакомия бисёр гулзори маърифат бисёр канали знакомияй некем шинос мекарехтона бисёр хуб мешуд гулзори маърифат хуш омадед шинос мекарехтона некем бисёр хуб мешуд гулзори маърифат зинда бошен канал бисёр канали знакомияй некем канали манда ҳамин канал бародар лабай гӯш кардестам так ҳамин канали мандам меомад ҳамин гулзори маърифат намедонам некем кияй куртаҳои миллӣ хуш омадӣ мара намебинен куртаҳои миллӣ гуфтесай хуш омаден шуморо дидестем чува иҷода соҳиби каналам ҳамин ҷода ҳастай дидестайтуна ман подписчики шумо мега гулзори маърифат зинда бошен подписчикои мо зинда бошен ман медонам подписчикона некем ҳамин гулзори маърифат ин не толка аккаунта ин каналай ба фикри ман бале медонам мо ака айҷа баъд иншоалло дар ин канал 1 соат 1.5 соат 2 соат ҳамин эфир кам кардан мегирем иншоалло ки ҳамин канали апамон соатҳош ҷамъ шава тезтар мисол соатҳош буд шава
барое ки уқа вақт мондагӣ неста барои ҳақиқат подписчикаш буд шуда иншоалло соатош майда майда буд мешавад. Имрӯз тӯй буд, бешӯхӣ брат, фақат гӯштбирён задем, брат, бай бай, ҳаво гарм фақат. Оддӣ кардем имрӯз. Зинда бошӣ Максимо Лиянус, кӯҳи Анҷелос, зинда бошӣ. Шогирди акаи Диловар, таъгулзори маърифат, шогирди акаи Диловар. бале, шогирди акаи Диловар. Мана дар назар дорем шогирди акаи Диловар ё ки чӣ хеле, ё ки шумо шогирди акаи Диловарен? Админ як конкурс кунен. Так, гӯш кун бародари азиз. TGP прикол гӯш кун бародари азиз. Конкурса, ман хушрӯ гапот мезанам, конкурса одамои беномус мекунанд, нафаре ки беномусанд, номуси мардӣ надоранд, мехезанд конкурс мекунанд, бародарошона фиреб мекунанд, як чи дар кисаи худшон фоида мебиёранд, ана ӯ нафаро мекунанд конкурса. Не ки мо ӯ номуса надорем. мо ба номусем, ба меҳнати ҳалолмон кор мекунем бародари азиз. мо ба номусем, ба меҳнати ҳалолмон кор мекунем, баъд навор мекунем ки як нафар мода раҳмат гӯя, на ин ки лаънат гӯя. дар як нафар мисол мо навор мекунем ки ягон нафар да як фоидае биёра бародари азиз, на ин ки зарар ба ҷомеа расона. Ишқи ҳозира дурӯғай. Конкурса инишдан хоҳӣ канали акамонда чхеле конкурса шунидан хоҳӣ канали акамонда худашда даро баъд мефаҳмӣ. Так, ишқи ҳозира дурӯғай нависондаа ки канали акамон худашда даро баъд мефаҳмӣ конкурса. ишқ рост. Так. ва салому алайкум. Апаи Шаҳлои Наҷмиддин омадай. Апаи азиз, худои азиз, ина дуюм худомон омад ташлиф овард. 27-ум лайк барои Казанҷон гуфтай. Зинда бошӣ апаи азиз, хуш омадӣ. Созаки тенҷаки Қудоҷон, саломатиякат хубай? Тенҷаки ҳама тарафа созен тенҷен. Так. Хай, ҳоли ҷарима ака, ин ҷаримара ака уже қабул кун ака. Худо апаи Шаҳлои Наҷмиддин. Ана ака ҷаримара чи рози бумагара мегирем, коғазямо гӯем протокол составлят мекунем. Апаи Казан протокола тайёр кун, нависондан гир да апаи Шаҳлои Наҷмиддин. Эфирои мо да намебиёя. Эфирои вақте мо эфир мекунем гӯ худо ман хоҳум. Зинда бошем, миннатдорем. Зинда бошем. Так, ака ай ҳозир ҳама қудоҳотона интихоб кардем. Хай иншоаллоҳ яке ака чӣ хел гӯем? Яке хай аллоҳи худаш ҳами тақдири моро мисол чӣ мекуна? Тақдири мо маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳ ҳай. Аллоҳ худаш ҳамаша гӯем регулировка мекуна. Яке кӣ медона охир? Кӣ медона ки ҳами апаи Шаҳлои Наҷмиддин қудои мо меша ё ки Казан теже қудои мо меша. Иншоаллоҳ ака мо худо гуфтем ҳами иншоаллоҳ ки шуд худованд розӣ боша, ҳамаш меша. Бародарҷон, шумо дар Казан ҳастен? Не, бародари азиз, Максимо Лиянус, кӯҳи Анҷелос, хуш омадӣ бародари азиз. Ман дар Казан нестам. Админи ҳами канал дар Казан ҳастанд, зиндагишон дар Казанай. Мо фақат эфирои ҳами апамона ба гардан гирифтагем, эфирошона иншоаллоҳ аиҷа баъд пеш мебарем. Дар эфирои апамон суҳбат мекунем.
дар бораи конкурсу, дар бораи нафарои ҳарромхӯру дар бораи нафарое ки беадабанд, барои ҳамон нафарое ки дар ҷомеаи мо зарар мебиёранд, мо дар ин эфирҳо суҳбат мекунем бародари азиз. Тагана ки сарам гаранг гуфтаи қудомон хонагиҳо фаҳмо қудои азиз бахшиш мепурсем. Так, бахшиш иншааллоҳ қудо мешем. Иншааллоҳ, ҳамин иншааллоҳ ки гуфтем, худо худаш иншааллоҳ розӣ боша, ҳамаш меша. Нияти нек ними давлат. Бале, нияти нек ними давлат. Аҳволи зан нагирифта апаи як нуқтара худо гирифта. Зинда бошен шумо. Бача барои тиёқа пешакӣ задем гу. Зинда бошен, зинда бошен. Бо ба дига маънӣ нафаҳмен. Бародари гапи мана бахшиш, ман света гирён кунем ки камтар торик шудестай. Ҳоли шомам наздик омадастай дӯстои азиз. Дӯстои азизу меҳрубон, ман иншоаллоҳ бошад, агар шавад, ҳоли баъд карочи дар берун мебуром, моҳиёи қабидагима карочи алов кастёр саҷгат мекунаму дар берун худо хоҳад, баъд эфири худумда, эфири канали Ҳунар ва табиатда баъд шашлик тайёр мекунем худо хоҳад. Акн намедонам чӣ хеле меша намеша, худо хоҳад берун мебуром. Дар ҳамон берун иншоаллоҳ эфира дар берун мекунем. Бегоҳ яке худо хоста бошад, агар хушум биёяд, мебуром дар берун карочи чӣ мекунам, эфир мекунам, баъд суҳбат мекунем дар онҷо. Так, ба худо ман дар Казан будам, дар улица Леобулачный, дом 50. Ман 5 сол будам дар Казан, дар пеши колхозни ринок. Так, зинда бошӣ бародари азиз. Не ки ман Казанда нарафтам, ҳам территорияи Казан рафтагӣ нестам. Барои ҳамин намедонам, дар асл намедонам. Казанда ки Казан отдельная республика, ба фикрам не ки қати Россия чи рафтомад дора гӯем, дар территорияи Россия да гӯем, аи хеле отдельная республика Казан. Басир 91 омада, эфир муборак. Зинда бошен. Апаи Казан гӯш кун, эфиртон вақте ки ман эфира ба ноутбук сар додани будам, эфири шумо маҳкам шудай, ба YouTube шумо эфир карда наметонед. Медонед барои чӣ? Подписчикотон кам шудагиай, имина программаи YouTube қати наметонед. Ман программаи веб-камера чӣ қати дуромадам, мисол ноутбук қати мешавад. Айхе телефон қати то аз 1000 нагзарен, то сообществотон ҳуй нашава, то дигараш наметонед эфир карда. Хело хурсанд шудам, ба худо апаҷон. Так, ина апам ҳамиҷадай навиштагиётон иншоаллоҳ худаш хондан мегира. Ҳами аблава намебуд, мерафтем Тоҷикистон. Так, бародари азиз, акид ҳами хелай ай сабаби зиндагӣ мисоли ғарибӣ мебиёен, ба вақт ба хурсандӣ намебиёен. Шумо ягон нафаре ки ҳами ғарибӣ мебиёяд, бовар кунед ку ай мастӣ шона намебиёям. Ҳамин ай сабаби зиндагӣ, мисол як луқма ёем, мисол оиламона хӯронем, пӯшонем, ба ҳамин мақсад мебиёям. Ай хел ай мастигӯӣ намебиёям. Хай шояд ҳастай нафарое ки мисол пул доранд, зиндагишон хубай, мебиёнд хориҷа, мисол Россия мебиёнд, гӯем истироҳат мекунанд, бо мехезанд меранд. Аи хел ба мақсади мастӣ негӯем, мебиёнд я истироҳат мекунанд, 4 та мореда овбозӣ мекунанд, 4 та қалочак мезананд,
бамехезан меран. Инам хеле дӯстои азиз, ҳоли насиб бо дастгирӣ мекунем бо мешен ҳазор. Иншааллоҳ ҳама ҳами канали Апай Казан хай пештарак некем ҳаракат кардан, каналшон ҳазор шудагӣ бо кам шудестай. Ҳами бисёри бародаро канали мана, канали ҳунар ва табиата мегӯянд ки чӯба ҳолиам ту ҳазор нашудӣ, ҳолиам ту ҳазор нашудӣ. Ман бародарои азиз барои чӣ ҳазор намешум? Барои он ки ҳами ман мехоҳам ки подписчики активни манда биёяд. Вақте ки ина мисол подписчик активни нестай, ҳамо ҳазортае ки ман ёфтум навором 100 просмотр нагирад, чӣ дар кора ҳамо хеле подписчик ҷамъ кардан? Бача часпондест таи. Так ҳозир телефона иншааллоҳ телефона ягон тарафи дигара монем связ соз шавад, стенҷ бишад. барои ҳамин ман мехоҳам ки подписчики активни биёяд. ҳамин навора подписчик тамошо мекунад, дига нафарот тамошо намекунанд. барои ҳамин мехоҳем ки подписчики активни биёяд дар канал. Бача часпондести гуфтестай. Так дальше мерем. иншааллоҳ гуфта Казан теҷи ҳоли насиб бо дастгирӣ мекунем. Так мо ай поён боло хонда рафтесем. хеле хурсанд шудем. шояд ози мо дар интернет созай, бародарои азиз. шояд интернети шумо суст боша, шояд ай ҳамин сабаб часпондестай. барое ки ози ман мисол эфир безеб боша, агар ман уҷаи худам дарк мекунам, дар инҷа ман дар ноутбук знаки зард мебиёяд. барои ҳамин оли эфир ози соз бояд боша. худо эфир созай, лицои ман хуб виднай ё ки не? Мода созай. вай мумкин дар Тоҷикистон боша, камтар мисол интернет агар нестабилна кор кунад, ҳамин сабаб чӣ мешавад? Соз нишон наметиҳад, мисол мечаспонад, загрузка рафтан мегирад. зинда бошед бародаро, аз ҳаматон миннатдорем ки дар эфиро ташриф мебиёрен. ин эфири якумин эфири Казан теҷе буд. миннатдорем бародарои азиз. Так бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, эфира дар инҷа ба анҷом мерасонем, тамом мекунем эфира. худо хоҳа як дуои хайртон метиҳем. как обычно гуфтию гапҳо, эфири худатондам меоем, ку акаи табиат да мо набиёин. чали Басир 91, ман иншааллоҳ эфири шумода ба фикрам ташриф овардагиам ку эфири худатондам меоем ку акаи ҳунар табиат да мо намебиёин. ман рафтагиам эфири шумо. охир бисёр вақт эфир мекунен, эфиртон звук надора. Басир 91, худованд нигаҳбон. бале бародарои азиз, дуои хайра метиҳемтоно. иншааллоҳ эфире қатъ мекунем. бародарои азиз, нафарое ки дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, худованд барори кортон тия. бародарои азизу умри дарозтон тияву ризқи фарозтон тияву ҳар ҷо сафар мекунед. бародарои азиз, сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тия. бародарои азизу ҳар ҷо кору фаъолият мекунед, кору боротон бо барор боша. коротону худованд ҳар ҷо ҳастен нестен, бародарои азиз, сарбаланд бошен. ҳамин хеле ба сари баланд коротон ба анҷом расонену ба ватан баргарден, ба пеши падару модартон. нафарое ки бефарзанданд, худованд фарзанди солиҳу солиму солиҳа насибшон дораву нафарое ки оиладор шудагӣ нестиянд, соҳиби зани солиҳашон кунанд. нафарое ки шавҳардор шудагӣ нестиянд, соҳиби шавҳари солиҳу солим насибшон дора. бародарои азизу нафарое ки
мехонанд дар хонданошон. Бародарои азиз, муваффақиятҳо хоҳонем. Зиндаву саломат бошед бародарои азиз. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. иншоаллоҳ дар амони аллоҳ бошен, зиндаву саломат бошен ҳама каса бародарои азиз. я дуо ку дар ҳаққи ма акаи ҳунар ва табиат. садои форам дӯсти азиз, худованд корото бубарор гардонаву ҳамеша сарбаланд бошаву худованд соҳиби як зани солиҳа куната бародари азизу ҳамеша корот бубарор бошаву. карочи садои форам зиндаву саломат бошӣ. ман эфира қатъ мекунам. муҳоҷирбача мада обуна бишин так бухон. чира хонум, ман гавзанам ё ки хонум, ман нафаҳмидам ки муҳоҷирбача. те ягон духтари хайна дуои хайр додем та бародари азиз зинда бошӣ. я дуоте гутай боҷа я дуоте ягон духтари говҷӯш гирем. сағири девонаи дуда. ягангу девона ба кори худу шушорай. и сағира ана михели и сағира кам девонагӣ мекунад ки ба кори худу шушорай. мега я дуоте як духтари говҷӯш гирем. зинда бошед бародари азиз. миннатдорем ҳаматон. намози шом шуда бародари азиз. ина бо нигоҳ кунем, бо нагӯе дурӯғ мега. намози шом шуда. иншоаллоҳ намози шомо мехонему. ба худо хоҳ агар ман нав гуфтум берунда чӣ мекунам, алов мекунам яке шашлик кунам. агар иншоаллоҳ худо хоста бошад дар берун агар хушум тия мекунам. иншоаллоҳ берунда эфир мекунам. дар берун шашлик мепазаму эфири худ ма гирён мемонам. худо хоҳад дар берун суҳбат мекунем. иншоаллоҳ миннатдорам ай ҳаматон бародарои азиз. агар эфирим камтар торикнамо боша, бо ягон гапам нагӯя ки эфири торики бадай бародарои азиз. барои ҳамин миннатдорам дар эфири апа ташриф оварен. зинда бошен. аиҷа баъд иншоаллоҳ ҳам эфири апамонам чи казан тежира пеш мебарем, ҳам кам эфирои худ мондам биёен. бародарои азиз бехабар набошен. ин канали казан тежидам суҳбат дар бораи ҳамун мавзӯъҳорам мерава бародарои азиз. барои ҳамин зиндаву саломат бошен. миннатдорем ай ҳаматон. худо ёру мададгортон бод. худо ҳофиз бародарои азиз. худо раҳмат ба шумо ҳам. барои дастгирӣ гап нест. миннатдорем. хайр.